бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юрист Тиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей. Видеои нав, як хабари нав ба ҳаматон. Хабар моҳи нами январи соли 2020, яъне ки ба имзо расидани як қатор қонунҳо аз ҷониби президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Мақсад ман ҳаму мафҳум шуда шумо мехонам, ба фикрам ки хитон мефаҳмед чӣ қонунҳо ба имзо расидай. аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якчанд қонунҳо ба имзо расида шуданд. қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба экстремизм, дар бораи низоми огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғон, дар бораи ассотсиатсияи истифодабарандагони об, дар бораи хазинадорӣ ва дар бораи ниҳолпарварӣ аз ҷумлаи онҳо мебошад. Қонунҳои ба имзо расида ба рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, соҳибкорӣ, низомӣ, молия ва андоз, пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон, муқовимат ба коррупсия, экстремизм ва дар маҷмӯъ барои беҳбуди сатҳи зиндагии мардуми кишвар ба ҳифзу ҳимояи ҳуқуқи озодиҳои инсон равона карда шудааст. яъне ки қонунҳое ки ба имзо расидагианд анами моҳи январи соли 2020 ба шумо номбар кардем, гуфтем. бо чӣ хеле ки дар соли 2019 соли гузаштада як фармони нав шидагӣ буд. фармон оиди рейди ноболиғон барои гардондани корчаву гардондани кассету дигар чизое ки мақсад дар моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ дохил мешавад. яъне дар моддаи 237 дар бораи авбошӣ омадагие барои истифодаи предметҳои ба монанди силоҳ, ҳамин чизоеро ки мо номбар кардем дар ҳамин модда хуш мешавад. дар соли гузашта рейд карда буданд ва инак бо дар ҳамин соли 2020 ба қонуни имзо расида оиди ноболиғон низ мақсад аз ҷониби президенти кишвар қонун баромадагӣ. ба ҳамин хотир рейд олиам давом дорад барои ҷавонон ва ноболиғоне ки ҳамроҳи худшон мақсад корча мегардонанд ё ки кассет мегардонанд ё ки бита мегардонанд ё ки дигар чизҳо ба нияти ҷанг ва ба нияти ягон ҳуқуқвайронкунӣ кардан ё ба нияти ҷиноят кардан. умуман агар дар шахсое ки дар бари худшон ҳамин чизҳои номбаркардагимона мегардонанд, агар дар рейд дастгиршон кунанд ба ҷаримаи маъмурӣ мақсад дастгир мешаванд 165 сомонӣ, ба андозаи 165 сомонӣ ҷаримашон мекунанд. агар ки мақсад ба ҳамин предметҳо ва ёра дар ҷанг биқапанд, аллакай ҷиноят ҳисоб мехӯрад, ба моддаи 237 ва ёра ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд. ва агар боз ба ҳамун битаву ягон чизи дигар ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бикунанд, метавонанд ки ва ёра ҳабси маъмурӣ бикунанд, яъне ки метавонанд 5 шабона рӯз ё ки 10 шабона рӯз барои гардондани электрошокери корча гардондан ва ёра мақсад нигаҳ бидоранд. инак хабари имрӯзаи мо ҳамин буд дар ин бора, бародарои азиз. саволое ки дар комментария мондагӣ буд ва ёра алоҳида видео мекунем, пешкаши ҳамаи шумо мекунем ва мо якчанд рӯз пеш як бародара даъват карда будем дар меҳмонии барнома, оиди хизмат аблава гап задем. фақат чӣ саволе ки буд дар ҳамҷа ҷавоб додем. ба фикрам ки дастатичное дар бораи хизмат ё ки аблава дар барномаҳо гап задан. касе ки тамошо кардагӣ нестай, бидороен дар ҳамин канали ма номи видеошам хеле ки салда дар бораи аблава ҳама чира гуфт, унамро тамошо кунен, ҳама чира мефаҳмед худон. ва дар охир гуфтанем дар канали мо Юрист Тиҷей подписатсия кунед. бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба онҳо духтури дандон дар кор боша, агар дар ин ҳамин рақамҳои дар экранда муроҷиат бикунен, айноми канали Юрист Тиҷей гап занен, ба шумо тахфиф мекунанд, яъне бо нархи арзон дандонотона табобат мекунанд. ӯ бародарои тоҷиканд, дар шаҳри Москва стоматология кушодагиам, ба ҳамин хотир метавонед ҳама каса ба ҳамво муроҷиат кунед. дандон мекунанд, дандон сафед мекунанд, протез мемонанд ва дигар корора мекунанд. дар паноҳи худо бошед ҳама каса.